در سӯхтори мусофирбари навъи Икарус در ҳудуди Қазоқистон 52 муҳоҷир ҷон бохт. Бино ба тафтишоти муқаддамотӣ онҳо шаҳрвандони Узбекистон буда ба самти Русия ҳаракат мекарданд. вазорати умури дохили Узбекистон ҳам бо тасдиқи ин хабар гуфтааст ки шаҳрвандони ин кишвар бо ҳадафи сафар ба Русия дар дохили автобус қарор доштанд. ҳодиса субҳи 18 январ бар асари оташ гирифтани мусофирбар дар қитъаи шоҳроҳи Самара-Шимкент ки аз ҳудуди вилояти Оқтепе Қазоқистон мегузарад рух додааст. Ин минтақа наздик ба Узбекистон аст. Руслан Имонқулов, намояндаи расмии кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Қазоқистон гуфт, дар ин мусофирбар 55 муҳоҷир ва 2 ронанда ҳузур доштанд. ҳангоми сӯхтор танҳо 5 нафари онҳо тавонистанд ки аз дохили автобус зинда берун шаванд. дар миёни зиндамондаҳо 3 шаҳрванди Қазоқистон ва 2 шаҳрванди Ӯзбекистон мебошанд. сабаби сарзадани фоҷиа ва ҳам манбаи сӯхтор дар дохили автобус маълум нест. инчунин мушаххас нест ки чаро баъди сарзадани сӯхтор дар дохили автобус онро манъ накарданд ва мусофирон берун нашуданд. минтақае ки ҳодиса рух додааст ба ноҳияи Иргиз мутааллиқ буда дар 10 километрии деҳаи Калибой ва дар фосилаи 320 километрии маркази вилояти Оқтепа ҷойгир аст. вазорати сармоягузорӣ ва рушди Қазоқистон гуфт ки санҷиши пешакии нишондодҳои автобуси даргирифта мегӯяд ки Икаруси сохти соли 1989 ба номи ронанда Ордухан Мехтиев сабт шудааст. ин нақлиёт дар феҳристи автобусҳои доимо ҳаракаткунанда ба самти Русия ба қайд гирифта нашудааст ва зоҳиран аҳёнан дар ин хат сайр ҳаракат мекард. мушаххас шудааст ки бори охир автобус августи соли 2015 аз санҷиши техникӣ гузашта феврали соли 2016 муҳлати амали ин санад ба анҷом расидааст. аз ин пеш моҳи октябри соли гузашта дар пайи бархурди як мусофирбар ва қатор дар вилояти Владимири Русия 16 нафар асосан зодагони Ӯзбекистон ҳалок шуданд. одатан дар мавсими тирамоҳу зимистон муҳоҷирони тоҷику қирғиз ва ӯзбак аз Русия ба хонаҳои худ бармегарданд. бозгашт тариқи автобус дар муқоиса бо қатор ё ҳавопаймо нархи камтар дорад ва муҳоҷироне ки пули зиёд надоранд аз ин роҳ ҳаракат мекунанд. дар Тоҷикистон ҳам чандин ширкат ба фаъолият пардохтанд ки муҳоҷиронро тариқи автобус ба Русия мебаранд.